дуруд ва рӯз бахайр бинандаҳои азизи озодӣ. Имрӯз душанбе 4 феврал аст ва чун ҳамеша дар ин вақт барномаи навиди бомдодиро тақдиматон мекунем. Сарвинози Рӯҳулло ҳастам ва то 10 дақиқаи дигар бо шумо хоҳам буд. Соат дар душанбе 11. Имрӯз дар барнома ҷониби Тоҷикистон барои овардани моли соҳибкорон бо чин музокирот дорад. 192 ҳолати издивоҷи занони тоҷик бо шаҳврандони хориҷӣ. Минбаъд аз судяҳои тоҷик эъломияи даромад талаб мешавад. дар пасманзари шикояти тоҷирони тоҷик аз банд мондани молҳои харидаашон дар марзи чин, масъулони палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон гуфтанд, ки мақомот барои ҳалли масъала бо Пекин музокирот доранд. Даҳҳо соҳибкор аз он шикоят карданд, ки молу колои харидаашон моҳҳо боз дар чин банд монда, тиҷораташонро дар кишвар беравнақ кардааст. Ҷамшед Ҷумъахонзода, раиси палатаи савдо ва саноат, рӯзи 3 феврал дар нишасти хабарӣ гуфт, аз мушкили соҳибкорон дар овардани маҳсулот аз чин огоҳӣ доранд ва барои ҳалли мушкил гуфтугӯ бо Пекин идома дорад. Ҷумъахонзода афзуд, пеш омадани чунин вазъ на аз Тоҷикистон, балки аз чин вобастагӣ дорад. Вале тоҷирони тоҷик мегӯянд ба хотири соли навичинӣ ҳамасола дар моҳҳои январ ва феврал марзҳо баста мешуданд, вале имсол ин вазъият ҳанӯз аз тирамоҳ оғоз шудааст. Раиси палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон мегӯяд, воридоти мол аз чин ба Тоҷикистон пурра қатъ нашуда, баъзе аз соҳибкорон бо таъхир колои худро ба кишвар ворид мекунанд. додугирифти ду кишвар дар соли 2020 зиёда аз $342 миллион ташкил додааст. Мақомот гуфтанд, ин рақам нисбат ба ҳамин давраи як соли пеш $96 миллион камтар аст. вазири тандурустии Тоҷикистон омодагии фурудгоҳи байналмилалии Душанберо барои ташхис намудани навъи коронавирус озмоиш кард. бо ин ҳадаф дирӯз Ҷамолиддин Абдуллозода ба фурудгоҳ рафта ва нуқтаи ташхиси бемории COVID-19, ки ҳар мусофири аз хориҷа ворид шуда аз муоинаи табибон мегузарад, дидан кард. Мақомоти беҳдоштӣ мегӯянд, аз аввали сол дар кишвар ягон мавриди гирифторӣ ба COVID-19 сабт нашудааст. Санҷидани дурустии ин изҳороту омори расмӣ тавассути манобеи мустақил феълан имкон надорад. Ин дар ҳолест, ки 3 январи соли ҷорӣ дар Ӯзбекистон аз сабти аввалин беморие бо навъи бритониёии коронавирус хабар дод. Навъи нави коронавирус дар ҷисми духтари 10-солаи ошкор шудааст, ки рӯзи 21 январ ҳамроҳи хонаводааш аз Дубай баргашта буд. ҳукумати Русия эълон кард, ки ба далели мӯътадил шудани вазъи пандемия, парвозҳо бо чанд кишвари дигарро аз сар гирифтааст. ҳамакнун Русия парвозҳоро бо Озарбойҷон ва Арманистон баро хоҳад монд. Расонаҳои русӣ хабар доданд, ки парвозҳо байни кишварҳо аз 15 феврал оғоз мешавад. Тасмим дар бораи барқарор шудани парвозҳо бо сабаби беҳтар шудани вазъи эпидемиологӣ гирифта шудааст. Дар ҳоли ҳозир шаҳрвандони Русия имкони парвоз ба зиёда аз 15 кишварро доранд. Асаргирии парвозҳо бо ин ду кишвар дар пайи беҳбуди вазъи пандемия дар ҳолест, ки Тоҷикистон низ аз пирӯзии комил бо ин беморӣ хабар дод, аммо токунун иттилои оид ба лағви маҳдудиятҳо дар ин масир нест. Парвозҳо байни Русия ва Тоҷикистон ҳанӯз моҳи март қатъ шуда буд. феълан танҳо парвозҳои чартерӣ амал мекунанд. соли гузашта издивоҷи занҳои тоҷик бо шаҳврандони хориҷӣ камтар шудааст. Вазорати адлияи Тоҷикистон мегӯяд, дар соли гузашта 192 ҳолати издивоҷи занони тоҷик бо шаҳврандони кишварҳои дигар, аксаран бозодагони Русия, Ӯзбекистон, Афғонистон ва Чин сабт шудааст, ки байни соли 2019 тафовути зиёд нест ва 11 маврид камтар аст. Аксарияти мавридҳои никоҳ бо хориҷиён дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ба қайд гирифта шудааст. Вазорати адлия кам шудани шумори чунин никоҳҳоро ба татбиқи қонунгузории Тоҷикистон дар бахши издивоҷ бо хориҷиён рабт дод, ки он хориҷиёнро вазифадор мекунад пеш аз издивоҷ бо шаҳрвандони Тоҷикистон ҳамсари ояндаи худро бо манзили зист таъмин кунанд. Шарти дигар ин аст, ки шаҳрванди хориҷӣ бояд дасти кам 1 соли охир дар Тоҷикистон зиндагӣ карда бошад. аз ин ба баъд ҳангоми таъин шудани додрас ё судяҳо ва адои вазифа онҳо ӯҳдадор мешаванд, ки ҳар сол эъломияҳо дар бораи даромад ва вазъи молии худро пешниҳод кунанд. шарти нав дар лоиҳаи қонунро ахиран вакилони маҷлиси намояндагон матраҳ карданд. пешниҳоди маълумоти бар дуруғ метавонад барои аз вазифа озод кардани судяҳо асос шавад. тибқи ислоҳоте, ки дар тарҳи қонун пешниҳод шудааст, афроди бознишаста ва шаҳрвандони хориҷӣ наметавонанд ҳамчун додрас таъин
ва ё интихоб шаванд. дар 10 соли гузашта ба гуфтаи раиси ҷумҳури Тоҷикистон 25 додрас барои ҷиноятҳои коррупсионӣ дастгир ва ё зиндонӣ шуданд. моҳи декабри соли гузашта комиссияи байналмилалии ҳуқуқшиносон дар гузорише гуфт ки судяҳо дар Тоҷикистон 1600 сомонӣ, судяҳои додгоҳи олӣ бо назардошти собиқаи кор 4500 сомонӣ ва додрасҳои додгоҳи ҳарбӣ 6200 сомонӣ маош мегиранд. ба қавли ин комиссия маоши ками додрасҳо барои коррупсия замина фароҳам мекунад. дар Тоҷикистон беш аз 450 додрас фаъолият мекунанд ва созмонҳои ҳомии ҳуқуқи байналмилалӣ гуфтанд низоми додгоҳӣ пойбанди ҳукумати иҷроия буда мустақил нест. ба назари шумо бо ангушт ва ё даст задан ба пардаи ноаён ва ҳаво метавонад асбобро ба ҳаракат дароварад ё не? Масалан, дар баъзе аз филмҳо шояд дида бошед ки як нафар бо ҳаракати ангушту даст аксеро васеъ мекунад ё тағйир медиҳад. ҳоло ин имкон вуҷуд дорад ва шумо шояд рӯзе тавонед мошин ё асбоби электронии рӯзгорро бе даст расонидан ба тугмаи ба ҳаракат доред. гузоришеро мо бинем ки ҳамин воқеиятро нишон медиҳад. чӣ мешавад агар шумо мошини худро бе даст задан ба тугмаи идора кунед, номатонро дар ҳаво нависеду имзо гузоред? ультралиб ширкати муштараке аз бритониё ва калифорния бо истифода аз мавҷҳои ультрасадо ҳамин имконро фароҳам овардааст. инҷо камера ҳаракати дастро радёбӣ мекунад. метавонед чашматонро аз роҳ наканед, вале садои тугмаро мешунавед. ультралиб бо осорхонаву мошинсозону дигарон кор мекунад ки пардаҳои ноаёни тугмадор биёфарад. айнакҳои маҷозӣ ҳам доранд ки иттилоъро айни воқеият ба шумо мерасонад. бо омадани пандемия ультралиб ихтироашро ба ресторану мағозаҳо бурд то вирус аз ангушт ба ангушт нагузарад. мардум ҳоло барои даст расондан ба ҳар чиз дар дохил ё беруни хона ҳассос шуданд. ҳангоми даст расондан ба он чӣ ки аз онҳо нест эҳтиёт мекунанд. андаке вақт лозим аст ки истифодаи ин абзорро омӯзед. барои баланд кардани мусиқӣ, ҳарорат ё ёфтани нақша дар мошин ду ҳаракат зарур аст. ин ҳаракат барои интихоб аст. дуввум ҳаракатро ки сар додани даст аст мо афтондани микрофон меномем. вақте шумо амре ба абзор медиҳед, эҳсос мекунед ки ба чизе даст мезанед. вақти боло бурдан дасти шумо эҳсоси тапиш мекунад. ҳамин аст роҳи нави идораи мошинҳо бе даст задан ва мисли амри афсунгаре ки чизеро аз дур ва ноаён ба ҳаракат медарорад. дар марказҳои бозтарбияи сиёсии чин ки барои қазоқтаборон, уйғурҳо ва намояндагони ақалиятҳои миллӣ дигар минтақаи шинҷони ин кишвар боз шуданд, занон мавриди шиканҷа ва озори ҷинсӣ қарор мегирифтанд. як ҳамсӯҳбати BBC ки ҳоло дар Амрико қарор дорад гуфтааст, таҷовузгарон дар либоси мулкӣ шабона ба марказҳо рафта занонро ба утоқҳое бо худ мебаранд ки дурбини назоратӣ надорад. ин ҳамсӯҳбати BBC мегӯяд дар маркази бозтарбияи сиёсии чинӣ борҳо мавриди латукуб ва таҷовузи гурӯҳӣ қарор гирифтааст. ҳамсӯҳбати дигари расона ки 18 моҳи худро дар ин марказ сипарӣ кардааст гуфт, иҷборан дар раванди омода кардани занони боздоштшуда барои таҷовуз иштирок мекард. бино ба хабарҳо зиёда аз 1 миллион уйғур ва намояндагони ақалиятҳои дигари миллӣ дар минтақаи шинҷони чин дар марказҳои бозтарбияи сиёсӣ иҷборан нигаҳдорӣ мешаванд. вале Пекин ин иддаъоро рад карда мегӯяд онҳо марказҳои бозомӯзӣ ҳастанд ки барои мубориза бо ифротгароӣ ташкил шудаанд. бонки миллии Тоҷикистон аз бетағйир мондани қурби доллар ва рубли русӣ дар баробари асъори тоҷикӣ яъне сомонӣ хабар додааст. гуфта мешавад дар ин рӯзҳо ин қурб тағйир накардааст ва ҳоло мебинем ки бонки миллӣ қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 4 феврал чӣ гуна таъин кардааст. бинандаҳои азиз, хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон аз барномаи Навиди бомдодӣ тақдиматон шуд. агар
шумо ҳам хабару гузориш ва ё аксу видеое доред, ҳатман ба мо фиристед. бо мо буданро фаромӯш накунед ва то суҳбати дигар худо нигаҳдори ҳар яки шумо.